ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи РАХШ ТЧ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳое ки через WhatsApp имо ба мо равон кардан, мошинҳое ки арзонае ки чӣ хеле шумо мехостед. видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайкотона гузарен, дариқ надорен. чӣ мошине ки дар кора дар комментария нависен, солоша, нархоша. мо дар видео оянда ҳамон нарху соли гуфтагии шумо кати пешкаш мекунем. дӯстони азиз, агар шумо ҳам хали мошини фурӯшиё ки хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номерои имо WhatsApp роё кунед. мо дар видео оянда реклама мемонем дӯстон. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат дошта бошед, видеонавори моро дар имо WhatsAppтон падлиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо навора сар мекунем, рафтем то охираш тамошо кунем. якум мошини фурӯшӣ Opel Astra аст дӯстони азиз. камтарак пешаш задагӣ аст дар пишти хонашон. мега сахт не камтар задагӣ астем. хай дига маълумот ахтон мегирен. соли бароишаш 1998 сол аст. судушориш бензин, газ дорад, кор мекунад. авио моторош 1.6 литр, коробкаш механикай. мошина 4та балонош нав аст ки балоноша синват карда дар пишти багаж мондагӣ аст. мега дар ҳамин хонаи балонош яъне ки фарош ҳам аст, ҳамаш аст. фақат як бампери пеш мехарен. агар ҳам капоча хӯрен айхича бемонем месе ки фора алиш бигирем ка камбуд дорад. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хисор. фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ё ки алиш ба мошинои Kia ки хундаи кати ки солошон 2016 боло дар Россия боша болоиш пул метиҳам гуфтага. кадоми кати хай сумкати мехайнам мошина рафта бинем мега бо ягон сум мегзаранд. марҳамат рақамошон дар поини видео дига маълумотша гирем. мегзарем ба деви мошини фурӯшӣ. деви мошини фурӯши навбатӣ дӯстони азиз ваз 2107 молодёжни аст ки соли бароишаш 2007 сол аст. судушориш бензин, газ дорад, кор мекунад. авио моторош 1.6 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та балони нав, 4та дискои хича. дӯстони азиз, мошин ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин 100% хадавой кардагӣ аст. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад. рақамошон дар поини видео аст. кадомтон агар ҳамин хел мошин хариданӣ бошен, метавонед ки дига маълумоти пураша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб, сеюм мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстони азиз Mercedes-benz C класс ки соли бароишаш 1995 сол аст. судушориш бензин, газ дорад, кор мекунад. авио моторош 8 литр простой аст. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4та диска, 4та балони миёна. мошин соза мега дӯстони азиз, 1 сола ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд. фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. савдо дар пеши капот мешавад. гуфтага ба телефон умуман савдо намешавад. гуфтага хоҳиш кардага беҳуда занг назананд. кадоме ки харидори аниқай мошина бинад, аз пеш бинад, баъд бо савдо мекунем. рақамошон дар поини видео ҳастанд. метавонем дига маълумоти пураша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстони азиз Hyundai Starex аст ки соли бароишаш 1998 сол аст. судушориш дизел, авио моторош 2 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ ҳам мегане ки камтарак кор дорад. дӯстони азиз, нагуфтад чӣ хора камтар меличофа кор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хисор. фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки бо камтар дигам арзон мекунанд. срочна мега сум дар кора. кадоме ки харидори аниқ бошад, 4та диска, 4та балони миёна ҳам дорад ки мисол фақат ҳам меличовкоша буд мекунем, мошина ҳай мекунем гуфтага. қай кадомтон агар дар кор бошед, рақамошон дар поини видео аст. метавонед занг занен, маълумоти 100% аз худашон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Astra аст ки соли бароишаш 1999 сол аст. ки судушориш бензин, газ дорад, кор мекунад. гази евро 4 дорад. авио моторош 1.6 экатек аст. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та балони нав, 4та диска ва самбуфер, пионер, ҳамин хел чизо дорад дӯстони азиз ки люк дорад, кансане надора мега. мошин вообще умуман задагӣ нест мега. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин аст. фақат мегири ҳай мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи кони бодом. фурӯхта мешавад бо нархи
35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад фақат одамони харидор. мошин варианти алишӣ надорад, фақат сум дар кора мега. Кадоме ки харидорай марҳамат биёд мошинро бина бо савдо мекунем гуфтага марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Toyota Corolla ҳастад ки соли бароишаш 2006 сола сӯзишвориш бензини газ дорад кор мекунад. объем мотораш 8 литра коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ягон рӯз задагӣ пӯшидагӣ надорад. 6 литр расход дорад мега соҳибуш. танировка дорад, ҳуҷҷатам ҳастай мега срочно сум дар кора. ба ҳамин хотир мефурӯшам. 4 баллони 70%, 4 диска ҳамаш 100% айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 59000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кондитсионер ҳама чиша дорад дӯстони азиз. вариантҳои алиши ҳам ҳастанд. ягон Nexia боша гуфтага болоиш сум тия Nexia дар кора. Nexia мегирем болоиш ягон сум тиян гуфтага. рақамошон дар поёни видео ҳастанд. кадомтон агар ҳам хали вариант дорем ки хариданиян метавонем ки дига маълумоти пураша аз худашон гирен. лайкотон ҳамон дариқ надорем дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз як Toyota Corolla 2 ҳастае ки нав ай Дубай вардага ҳастанд ки растамошка шудагӣ нестай. соли бароишаш 2009 сола сӯзишвориш бензини холия. объем мотораш 8 литра коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллони нав, 4 диска, кондитсионер, электропакет ҳамаш кор мекунад ки мошина 5 рӯз шид мега, яъне ки вагония 5 рӯз аз Дубай оварда мега, растамошка нестай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ ки бо савдои хубам мекунем гуфта кадоми харидори аниқай арзон мешавад. рақамошон дар поёни видео ҳастад дӯстони азиз, метавонем ки дигар маълумотша занг зада худтон гирен. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, ягон чизи дигар хоҳед реклама кардан барои фурӯш мондан, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ бардони азиз BMW 3 Series ҳастад ки соли бароишаш 1993 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 8 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мега соҳибшон. 4 диска, 4 баллони миёна, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. светаш серебристияе ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардони азиз. кадомтон агар хали мошини арзон дар кор бошад, мошин бо арзон ҳам мекардиан, метавонед ки рафта мошина аз пеш бинен, бо савдои худтон гап занен. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Toyota Camry ҳастае ки японския. соли бароишаш 2007 сола сӯзишвориш бензини холия. объем мотораш 2.4 литра коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллони нав, 4 диска, кондитсионер, электропакет, танировка, документошам ҳастай. нагуфтан чанд қас срок дорен, хас аз худашон мегирен. мошин 100% мега ба ягон сарапи не, фақат мегири ҳай мекунем. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 106000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқай мошина рафта аз пеш бинен дӯстон, бо маълумоти дигаша аз худашон гирифта савдо кунен. свети раднои худаш ҳамин хел сафедай. марҳамат, занг занеша бардони азиз ва лайкотон дар видеонавори мо монед. агар имконият дошта бошен дар имо WhatsAppтон подлиса кунед, хеле кори хуб мешид. чӣ мошине ки дар кора дар комментария нависем, албатта мемонем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Hyundai Sonata ҳастад ки соли бароишаш 2002 солае ки сӯзишвориш гази холия. кадоме ки медонад ин мошина тоқа газ доранд, бензин каси намегарданд. хоб объем мотораш 8 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникия мега соҳибшон. срочно пол дар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем. 4 диска, 4 баллони миёна, электропакет, хай маълумоти 100% аз худашон мегирен. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. рақамошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед дигар маълумоти пураша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии навбатии мо бардони азиз Mercedes-benz C классае ки соли бароишаш
1995 сола судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. гази евро 4 дорад. объем мотораш 8 литри простой аст. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони миёна, свети серебриси ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, дари пешаш электропакета. мошин 100% мега хай маълумоти пурраша аз худашон мегирен. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад дар назди мошин. рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд. метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. марҳамат. 12 мошини фурӯшии имрӯза. 12 мошини фурӯшӣ бардони дигар Opel Astra астае ки полни худ яъне ки састени беҳтарин шуда почти вагони аст. дӯстони азиз, соли бароишаш 10000 май судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механика. хоб мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. 4 та балони нав, 4 та диска, документош 10 моҳи дигар консоне дорад кор мекунад 100%. мошини ягон камбудӣ надорад. фақат мегири ҳай мекунӣ. дӯстони азиз, тонировка ҳамаш ҳаста. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад дар назди мошин гуфтага. свети раднои худаш серебрист. дӯстони азиз, марҳамат. рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд. метавонед дигар маълумот чагирен. ай 50000 бо арзонам мекадиянд. агар шумо бардорон хали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, дар номерои имо ба ватсап рӯй кунед. реклама мекунем. то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.